Ассалому алайкум бародару, салом ба кулли мардуми муҳоҷир ва подписчикои канали Автолайф. Пешаи навора сар кардан бародару, як чиза ба самиам ай шумо мерасонам. Як бародар дар WhatsApp мо паспорт равон кардагӣ аст ва ай паспорта ёфтагиай. Паспорт бо ному насаби Саид Набишои Миралишо. Загран паспортай бародару, агар бишносен, марҳамат номеро дар рӯи экрана занг мезанед, метавонед ай дасти ҳамин бародар дастрас кунед. Аз ҳамаи шумо бародаро хоҳиш мекунам, видеоро ба ҳамаи дӯстонатон паҳн кунед ва дастгириро фаромӯш намекунем. Мазда 6 бачо солош 2008 мозиам анҷо шахсу ба навор мегирем бародаро, тамошо кунед. Бачое ки бисёр хоҳиш карда буданд, ана дуҷа танировкаш чанд хал мешавад? Алло. Ҳуҷҷат танировкаш чанд хаше? То январ. Хоб, 4 дар электропакет, ана мультирул, коробкаш механикаи кондиционершам кор мекунад. Як гаш гуфти яка моторша? Як гаш газу бензин, гази евро 4 загия. Айнон як айпишам мегирем, тамошо кунем. Хоб, чанд сум гуфтеса нақша? 60 бо чақча. Бо муомила дора, хеле вариантҳо алишам дора ё ки? О, мешава, гум алиш болои пултия мешава. Мешава. Номро телефон табгу акамонем. 909 909 10 10 51 51 10. Да, хеле масъалаи кузов чи хеле ака? Хай мошин хар биё. Хеле зараги надора. Намедонам ман гапо нав гисагичи. Кемри ду бачо солош 2011 музеам аҷо шабанавор мегирем, тамошо кунем. Американка СК. Объёми мотораш 3.5 май. Газу бензин бош ё бензин? Газу бензин. Ҳуҷҷат танировкаш чанд хай бара? 6 моҳ. Салон шак тамошо кунем. Дарош электро мультирул. 130 000 пробег дошта, коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад, старт-стоп. Хоб, лукам дора. Задний камераш ҳам кор мекунад. Хоб, касои намаъқул мешаванд, номрои кара мемонем, занг мезанем, барои шумо пурратар маълумот медиҳам. Хоб, нарха чанд сум гуфти ака? 115 та 883 84 45 45. Занг мезанем, бо хай муомила дора. Ласети бачо солош 2010 ана Корея як сол ҳуҷҷат дора. Касои да маъқул мешавад бародарон, номрои кара мемонем, занг мезанем, барои шумо пурратар маълумот медиҳам. Чорда электропакет, салон аз бинем. Хеле кам масъалаи кузов шуда мира? Родной краска, родной кузов. Мультирул, коробка, автомат, кондиционер кор мекунад. Як гаш мотораш? Бензин ё газу бензин? Бензин. О, чанд сум акам ҷои сумгирӣ? 48. 48 ва ахир алиш намешавад. Фақат сума. О, номро телефон табу монем. 00 00 01 01 01 01 165. 165. 2010 гуфти хан солша. Аввалон бачо солош 2006 мозиам аҷо шабанавор мегирем, тамошо кунем бародаро. Ана як сол танировка дора, як 7 моҳ дига ҳуҷҷатҳоша. Тамошо кунем, касои да маъқул мешавад, занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Объёми мотор 3.5 бензин аст, ҳа? Бензини холия. Бензини холия. Боз як салон шам мегирем бачаҳо, салон шак тамошо кунед. Дарош электропакет, мултирул, коробка автомат, кондиционер, монитор, лукам дора. Бибинед, хафон мегирем, тамошош кунед. Касои да маъқул мешаванд, умра кара мемонем, занг мезанем, барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Чанд сум гуфти ака? 90 ҳам номро телефон тагу монем. 919 36 37 38. Toyota Camry бачо, Camry 2 соли 2008 Америка ховози ҳамаҷоша бародаро ба навор мегирем, тамошо кунен. Ана касои да маъқул мешаванд, умроя кара мемонем, занг занем, бо барои шумо пурратар маълумот метиҳам. Хоб чор дар электро, мултирул, коробка автомат, кондиционерш кор мекунад. Улавии моторш 2.4 ай. Шеф, газ бензин ё бензин? Бензини холи, а? Чанд сум нархаш? Ҳам номер ҳамоне мешава? 94 52 51 57 занг мезанед, хайр бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Мерседес Е класс бачо, кузовҳои 350 чорматик, соли 2007 май Америка. Ози ҳам аҷо шавародаро хушу ба навор мегирем, тамошо мекунем ва ҳуҷҷат тонировкаш як сол ай. Ҳолати мошин вагони мегем. Я мошина чанд сум намешавем? Ҳамун балонша я мошина общи ҳамаи ҷоша? Молодец. Я рӯза чанд сум кор мекунем? Акамра даро шавӣ наме ки аз салон шавӣ. Хоб, ҳама наворотош кор мекунад бародаро. Ана дарош электропакет, мултирул, автопилот, 167 ҳазор так пробег доштай. Коробка автомат, кондиционер қоидавӣ кор мекунад, лукам дора. Хоб, объёми моторш 3.5 ай, бензини холи. Хоб, ира нарха чанд талб кард? Хоб, 100 ҳазор номро телефон шоҳӣ монем, занг мезанед, хайр бо барои шумо пурратар маълумот метаҳанд. 930 66 74 64. BMW пятёрка бачо, соли 2001. Хоб, оҷа ҳам шабанавор мегирем, тамошо кунед. Як сол уҷа тонировка дора. Объёми моторш 2.8 газа бензин. Чанд хар аз худ дора бадам? 12. 12 моторша бигирем акая. Меша созе. Эй гап нест ака. Хуб, нак моторша бинем бародаро. Чӣ хеле ин мотор аз худ надора ака? Не, ягон аз худ надора. 2.8, хеле худиш 100 та чанд хам даст буд? Ман газ хати бисёр мегарам, 12 та мехӯрам. Газ хати, а? Евро чор простоя? Не, евро чор. Хоб, як салон шам мегирем, салон шак тамошо кунем. Чӣ хеле кузов бадан масъалаи кузов? Кузов задагӣ да ҷавоб медиҳам. Ягон ҷо задагӣ надорам. Ягон ҷо задагӣ надорам. Краскаш ҳам хеле буд, худш? О, вай родной худши. Чанд сумака нархаш? 60 000 савдо мешавад. Бо ҳам номрои телефон тавон монем. 904. 904. 07. 07. 99. 99. 31. 31. Занг мезанем, бародаро, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот мета. Или алишиан мешава ё ки алишиан дора?